соҳаи пахтакорӣ бо таъсири омилҳои гуногун таи солҳои охир рушд наёфта боиси коҳиш ёфтани фаъолияти корхонаҳои коркарди пахта ва ҳаҷми содироти он гардидааст. аз ин хотир бо дастури ҳукумати мамлакат дар ҳамаи минтақаҳои кишвар ҷиҳати афзун гардондани истеҳсоли пахта ва бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноати сабук чораҳои амалӣ андешида мешавад. дар ин самт деҳқонони шаҳри Турсунзода низ аввалин донаҳои чигидро ба замин пошида ният доранд майдони парвариши пахтаро ба 3000 гектар расонанд. кишти аввали пунбадона дар хоҷагии агросаноат бо иштироки вазири кишоварзӣ Иззатулло Сатторӣ ва роҳбарияти шаҳри Турсунзода сурат гирифт. вазири кишоварзӣ бо деҳқонону пирони рӯзгордида суҳбат карда аз ҷумла қайд намуд ки барои гирифтани ҳосили хуб ҳамеша ба қоидаҳои агротехникии он диққати ҷиддӣ диҳанд. ин тадбири муҳим ба рушди соҳаи пахтакорӣ мусоидат намуда дар баробари баланд гардондани иқтидори истеҳсолӣ ба таъмини аҳолӣ бо ҷои кори доимӣ мусоидат менамояд. дар хоҷагии шаҳри Турсунзода зиёда аз 5 навъи пунбадона киш карда мешавад ки соли гузашта барои таҷрибавӣ ҳамчун таҷрибавӣ киш карда шуда буд. аз онҳо зиёда аз 40 центнер ҳосил ба даст оварда будем ва коркарди он нави пахтаро дар ҳудуди дар шаҳри Турсунзода ба роҳ монда ҳамун намуди тухмиёро дар ин соли 2018 низ кишт менамоем. дар соли 2017 ҳамчун як соли пурфайз бо баракат ба ҳисоб рафта дар кишоварзони шаҳри Турсунзода дар майдони 1736 гектар кишти пунбадонаро ба роҳ монда аз он дар маҷмӯъ 30 центнер пахта ба даст оварданд ки зиёда аз 5080 тонна пахтаро истеҳсол намуданд. дар ин маърака кишоварзон намояндагони дигар хоҷагиҳои хурду калони минтақа иштирок ва аз маслиҳату пешниҳодҳои намояндаи ҳукумати мамлакат бархурдор гаштанд. барои саривақт ба анҷом расониндани маърака аз ҳисоби мутахассисони соҳа гурӯҳи корӣ таъсис ёфта тамоми техникаву мошинолотҳои кишоварзӣ ба кишти пахта сафарбар шудааст. дар хоҷагӣ соли гузашта амин нави пахта корида будем ки ҳосилноки хуб шуд. нави пахтаи турки флеш имсол ба нақша гирифтем 367 гектар пахта мекорем. нақша гирифтагиро дар зиёд иҷро карданда ҳаракат кӯшиш мекунем ки худо хоҳад ҳосилаш нағд мешавад. ҳамчунин гурӯҳи корӣ дар деҳаи зарбдори ҷамоати деҳоти Турсун Туйчифи шаҳри Турсунзода аз гармхонаҳои хоҷагиҳои деҳқонии Саховат 1 ва Доно ки ба сабзавоткорӣ машғуланд дидан намуданд. дар самти истифодаи мақсадноку оқилонаи замин ва гирифтани ҳосили дилхоҳи маҳсулоти барвақтӣ барои рушди соҳаи афзалатнок, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ ба хусус помидор ва бодринг маслиҳатҳои муфид доданд.